салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо чихел Айзбербанк ба номерои Тоҷикистон шод партоем. чихеле ки шумо медонед пештар ба Киви кашилок мепартофтем ва комиссияи ӯ хеле зиёдтар буд ва имрӯз метавонед шумо ай картаи Сбербанк яъне через Сбербанк онлайн прамои Тоҷикистон шод партоед ба номерои Вавилон, Мегафон, Билайн фарқ надорад. ва хубияш дар он аст ки Айзбербанк вақти шумо ба номерои Тоҷикистон шод мепартоед комиссия камтар мегирад ва беҳтар аст ай Киви кашилок. ҳозир ман барои шумо нишон метиҳам, бо диққат тамошо кунед. барои ин медароем Сбербанк онлайн. дар инҷа бошад вкладки платёж медароем ва камтар поёнтар мебием мобилная связь медароем. дар инҷа бошад дар қисми боло симкартҳое ки Россия ба корбаст мекунен ҳамо компанияҳо мондагӣ ва мо поёнтар мебием. дар инҷа бошад чихеле ки мебинен симкартҳои дига давлатҳоям ҳастай айни Тоҷикистонам Тисел, Мегафон, Вавилон ва Зетмобили. Зетмобили чихеле ки медонен Билайни пешина ҳозир алиш карагиян Зетмобили ва инҷа дигар симкартҳои Узбекистону дигар давлатҳо ҳастай ва компанияи шумо чихеле ки бошад интихоб мекунен. мисол мегирем ини ман Мегафон Тоҷикистон ва дар инҷа номерои телефона менависем. номерои телефон B992 номера просто худша менависен тамом. баъди номера навистан суми даркория менависен, чанд сум мепартоен. продолжит интихоб мекунен. як бор дига проверка мекунед ки номери шумо хато аст ё не ва нишон метиҳад ки ҳамон рубле ки шумо мегузаронен ба Тоҷикистон чанд сомон шуда мегузарад. дар инҷа нишон метиҳад. шумо метавонед пешакӣ бинед ки чанд сомон мегузарад. мисол агар 100 сомони ровна партофтан дар кор бошад, метавонед ҳамҷа регировка кунед ва як бор подтвердит мекунед тамом. дар номерои Тоҷикистони шумо ҳамон шоте ки дар рӯи экран дида буден ҳамон қадр сум мегузарад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ин беҳтарин роҳи пулпартоӣ ба номерои Тоҷикистон астай. ай Киви кашилокам беҳтарай. барои ҳамин хостум барои шумо видео кунам ва агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид.